این مشکلی دور و زمان کی گذرد؟ این درد و غمی خلق جهان کی گذرد؟ چند شام گذشت نرسید صبح امید. این شامی غمی فصل خزان کی گذرد؟ گویند مرا شاد بزی غصه مخور، به شادی دل لقمه نان کی گذرد؟ مایوس نباش ره عمرت به 2 روز است، به غمز جهان عمر جوان کی گذرد؟ мо қариб ҳама гуна маълумоти идорӣ ва мактабиро бо назардошти сифат ва завқи шумо аз машҳуртарин тамғаҳои молии дунё пешниҳод мекунем. С кӯчактарин ашёи мактабӣ то бузургтарин мол барои таҳсилу тадрис ин ҷо омодаи харидорон аст. Сифати баланд, нархи дастрас, интихоби васеъ ва бархурди инфиродӣ дар Килкаст. Нишони мо кӯчаи Навобод 75А, кӯчаи Беҳзод 34 ва ошёнаи дуюми маркази савдои Садбарг. Иловатан маълумоти моро аз марказҳои савдои Пайкар, Ёвар, Ёсин ва Европа харидорӣ карда метавонед. Занг бизанед ва ё дар Вайбер бинависед 93 117 15 93 894 33 33. Килк, интихоби волидон ва хушбахтии кӯдакон.